салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Дастаҳои англисӣ талабгорони нави Де Йонг шудаанд. Барселона капитанҳои худро аз дар берун гузоштан мехоҳад. Гави беҳтарин бозингари ҷавон дар ҷаҳон. Нишондоди Хави нисбат ба дигар сармураббиёни қаблӣ паст мебошад. Араухо аллакай худро хуб ҳис мекунад. ин ва дигар мавзӯъҳои ҷолиби гирди дастаи Барселонаро имрӯз мо дар навори худ ҳарф хоҳем зад. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шуданд, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтанд. Акнун такя зада тамошо кунед. Барселона баъди нокомиҳои зиёд дар майдони худ бозии устуворона нишон дода тавонист тими Вильяреалро шикаст диҳад. Ин навбат ҳам каталониҳо дар майдони худ бо Атлетико Билбао бозӣ анҷом медиҳанд ки даста бо рӯҳияи хуб майдондорӣ хоҳад кард. Барса Атлетико шоми 23 октябр. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷолиби футболиро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди Барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нимҳимоятгари нидерландии Барселона Де Йонг вақтҳои охир аз он норозӣ буд ки Хави ӯро ба бозиҳои муҳим дар курсии эҳтиётӣ мешинонаду танҳо дар қисмати дуюм ба майдон мебарорад. Сабабаш дар он буд ки Де Йонг дар бозиҳои мунтахабаш иштирок карда яке аз ҷароҳатбардоштагони каталониҳо ба ҳисоб мерафт. Дар бозии охир ӯро мо дар ҳайати асосии даста дидем ки баъди ҳунарнамоиаш як қатор натиҷаҳои баландро нишон дод. Бо ин амалаш ӯ исбот кард ки лоиқи дар ҳайати асосӣ бозӣ кардан аст ва боз ба худ харидорони навро ҷалб кард. Тибқи хабарҳо дастаи англисӣ ба монанди Ливерпул, МЮ ва Челси омодаи фароҳам сохтани шароит барои Де Йонг дар сурати тарки даста карданаш ҳастанд. Ба нимҳимоятгари 25-сола аллакай дар тобистон дастаи МЮ пешниҳоди 65 миллиона карда буд, вале ӯ хоҳиши боқӣ мондан дар Каталонияро дошт. Челси ҳам аз куҷои хабар ёфтааст ки гӯё Де Йонг мехоҳад фикри ояндаи худро кунаду аз Барса равад. Ба ҳамин хотир дастаи лондонӣ ҳам ба шикор худро омода сохта истодааст. Умуман чунин бозингарони боистеъдод беҳтар аз онҳое ҳастанд ки 3 сол пеш ба нафақа баромада буданд. Барселона агар бо ин футболбоз ба мувофиқа расаду шартнома тамдид кунад, фикр мекунам ба фоидаи кор хоҳад буд, зеро кам футболбозоне ҳастанд ки дар ҳақиқат хоҳиши майли бозӣ кардан дар сафи Барселонаро доранд. ҳайати Барселона дар мавсими нав тақрибан ба куллӣ иваз карда шуд. Хави бо омаданаш ротатсия гузаронду сину соли миёнаи дастаро ҷавонтар кард. Роҳбарият новобаста аз нокомиҳои ба қайд гирифташуда ба Хавию нақшаҳои ӯ боварӣ доранд ва дастгирӣ ҳам мекунанд. онҳое ки аз ҳайати қаблӣ боқӣ мондан ангушшуморанд. Масалан, капитанҳои даста Пике, Алба, Бускетс ва Роберто. Чанде пеш маълум гашт ки кадоме аз футболбозони кунунӣ ба нақшаи ояндаи даста дохил намешаванду рафтанашон аз эҳтимол дур нест. Гап сари маҳз ҳамон капитанҳои даста меравад. Бускетс ва Роберто то тобистони оянда бо даста шартнома доранд. Ана Пике ва Алба бошад то соли 2024 мехоҳанд дар бошгоҳ боқӣ монанд. Алба ва Пике дар ҳаят мавқеашонро аз даст доданд. Бускетс бозингари асосӣ мондааст ва қарори худро дар мавриди ояндааш баъди ҷоми ҷаҳон мебарорад. Роберто бошад бо сабаби ҷароҳатҳо аксар бозиҳоро аз даст дод. Ҳарчанд талоши Роберто зиёд аст, то Хави аз он қаноатманд, вале даста ҳарчи зудтар хоҳиши пурзур кардани хати ҳимоя ва нимҳимояро мекунад. Агар зимистон нашавад, ҳатман дар охири мавсим. Ба бозии ин чор капитани даста нигарем, Алба бештар фоидаовар ба назар мерасад ва минимум як мавсими дигар бозӣ карданаш ба нафъи даста мешавад, агар бо ӯ ба мувофиқа расанду маошашро паст кунад. Хулоси гап баъди 1 ё 2 мавсим аз Барсаи пешин чизе боқӣ нахоҳад монд. дирӯз натиҷаи овоздиҳӣ барои беҳтарин бозингари ҷавон, яъне Golden Boy баргузор шуд. Дар рӯйхати муддаиёни ин ҷоиза 20 футболбоз дохил шуда буданд. Яке аз муддаиёни асосии ин нимҳимоятгари ҷавони дастаи каталонӣ Гави, Мусиала аз Бавария, Беллингем аз Боруссия ва Камавинга аз Реал буданд. Аз байни онҳо аллакай нимҳимоятгари 18-солаи Барселона чанд рӯз қабл ҷоизаи Раймон Копаро ба даст оварда буд. Ин навбат ҳам Гавиро сазовори ҷоизаи навбатӣ интихоб карданду ӯ дар соли 2022 Golden Boy номида шуд. ҷоизаи мазкур рӯзи 7 ноябр дар шаҳри Турини, Италия супорида мешавад. Гави аллакай дар ҳайати асосии Барса мавқеи худро дорад ва қариб дар ҳама бозиҳо Хави ба ӯ боварӣ мекунад. ҳамчунин тими миллии Испания ба ин нимҳимоятгари бомаҳорат имкони ҳунарнамоӣ дар ҳайатро додааст. Дар умум натиҷа ва бозиҳои Гави бисёр ҳам фарқкунанда ба чашм мерасанд. ӯ қариб дар ҳама дуэлҳо ғалаба мекунаду аз бозингарони ботаҷриба ягон камие надорад. аз ҳайати Барселона ин аллакай сеюмин бозингар аст ки ҷоизаи Golden Boy-ро ба даст меорад. Сараввал Месси дар соли 2005, баъдан Педри дар соли гузашта ва Гави бошад дар соли ҷорӣ. ба ин бачаи навкори каталонӣ барор хоҳонем.
рӯзҳои охир чанд хабар оиди натиҷаҳои бади хави ба ҳайси сармураббии барселона зиёд ба нашр мебаромаданд. Ин навбат бо графики содаи фоизи ғалабаҳои ҳамаи сармураббиёни барса дар сомонаҳои интернетӣ пайдо шуданд. хави дар 2 соли дар барса буданаш натиҷаи баде дорад ки ҳатто ба Кике Сетьене ки подабон меномиданаш баробар шудан наметавонад. Кумане ки пеш аз хави ин вазифаро ба дӯш гирифта буд 65% ғалабаро ба қайд гирифтаасту хави боша 62%. дар графики мазкур натиҷаҳои Энрике хубанд ки дар соли 2014-2015 83% ғалабаҳоро ба қайд гирифтааст. аз як тараф дар аввали сол баҳогузорӣ кардани хави кори дуруст нест. бигзор охири мавсим мо ба кори ӯ баҳо диҳем. боз як чизи дигар он мебошад ки хави дастае бидуни месси сохта истодааст. онҳое ки дар гузашта натиҷаи баланд нишон медоданд дар ҳайати худ Леоро доштанд ки дар авҷи аълои худ қарор дошту дастаро ба пеш мебурд. чӣ хеле ки шумо огаҳӣ доред, талафоти ҷиддии Барселона ин ҷароҳат бардоштан ҳимоятгари марказӣ Араухо буд. ӯро тақрибан ним моҳ пеш ҷарроҳӣ карданду гуфта мешуд ки шояд дар ҷоми ҷаҳон иштирок накунаду дар аввалҳои соли оянда ба майдон баргардад. ана дар бозии охири барса рӯзноманигорон шоҳиди саҳнае шуданд ки худашон ҳам дар шок монданд. Араухо ҳамроҳи даста ба утоқи либосивазкунӣ даромада бо Пеня суҳбат мекард. аҷибаш ҳамин ки Араухо бо пойҳои худ яъне бе кӯмаки таҷҳизоте роҳ мегашт. мо шоҳиди он будем ки ӯ чанде пеш ба Каталония бо асоб баргашта буд, вале ба ҳар ҳол ӯро дар ҳолати хуб дидан ҳамагонро хушҳол кард. беҳуда хави ӯро дар чанд мусоҳибааш таъриф накарда буд ки духи хуб барои зудтар ба майдон баргаштанро дорад. мо низ умед ба он мебандем ки ӯ тезтар формаи қаблиашро гираду ба бозиҳо ҳамроҳ шавад, зеро дар даста набуданаш ҳис карда мешавад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди тансият бимонед дӯстон.